алейкум бародарои азиз. Бародарои азиз, амҷа як додармон сумкаша гум карда. Дар дарини ҳамун сумка ҳамаи ҳуҷҷатош, ҳам загранпаспорташ, ҳам паспорти российский дошта, бо вид на жительство дошта, ҳуҷҷато ба номи Файзуллоев Султон. хоб дар дарини як сумкаи гучи сиёҳ, ҳамин сумкаҳои гучи сиёҳ дар дарини ҳавай буда. ҳамаи ҳуҷҷато пул мул ягон чидам дошта, карта, права. Праварам дар номи худаш, праваи тоҷикӣ ё российский? Праваи тоҷикӣ. Праварам дар номи ҳамин додар худаш буда, дар номи Файзуллоев Султон. соли таваллудаш 5/05/2004. ҳамин ҳуҷҷатҳоро гум кардагӣ дар Санкт Петербург, Невский район, Искривский дорога. хоб дар наздикии метрои Дибенков, ҳамун тарафи Болшевиков, ҳамун тарафода. хоб дута паспортай, правай, талонай, картоай, ҳамаш дар ҳамунҷа буда. суратҳои ҳамун ҳуҷҷатҳои ҳамин бародари ҳол ягон суратша шавад дар инҷа мемонам, нашавенем хе нишонто метем, ҳай ном фамилияша менависонам, рақамҳои телефона дар ҳаминҷа мемонам. бародарое ки дар шаҳри Санкт Петербург ҳастем, видеоро гирем, поделиться кунем, ҳама ҷо да титунӣ кунем дар группҳои Питер, ҳамин додар ҳуҷҷатоша ёбам.